ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. имрӯз журналисти машҳури рус Игор Лазорин хабар дод ки блогери машҳури доғистонӣ Хазбулла Магомедов бо ташкилоти UFC шартномаи 5-сола бастааст. шартҳои ин шартнома дар турнирҳо иштирок кардан, дар медиа фаъол будан, нақшаҳо барои муҳорибаи ӯ нест. оиди маблағи айниқи ӯ хабар намедиҳанд, аммо гуфта шудааст ки ба ӯ чунин маблағе медиҳанд ки ҳатто бисёри ҷангварҳои UFC чунин пул кор намекунанд, навиштааст Лазорин. ва дӯстон, акнун аз рӯи ин хабар мо дигар дар турнирҳои калони UFC доимо хас бигро мебинем ва шояд ки ӯ ба қафас баромада мухлисонро пешвоз гирад. ситораи UFC Ҳамзат Чимаев оиди рафтори мухлисон нисбати ӯ ва оиди танқиди онҳо фикрашро баён кард. шуморо ин чиз нороҳат мекунад? барои ман фарқ надорад. ман оиди оилаи худ, оиди карьераи худ, оиди пулҳои худ фикр мекунам. имрӯз мухлисон метавонанд ки тарафдори ман бошанд, апагоҳ зидди ман. одамон метавонанд гӯянд ки муҳорибаҳои маро тамошо кардан намехоҳанд, аммо онҳо дурӯғ мегӯянд. ҳама муҳорибаҳои маро тамошо кардан мехоҳанд. ҳама дар ин ҷо қотилро дидан мехоҳанд, на ин ки сигоркаш ё ин ки нашаҷаллобро. ман варзигари профессионалам, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки вақте ки Ҳамзат Чимаев вазни даркориро карда натавонист, мухлисо ӯро танқид карданд ва вақте ки ӯ ба болои тарозу баромад, ӯро ҳар гап гуфтанд. Ҳамзат боша ба онҳо ангушти мобайни худро нишон дод ва ӯ боз ин корро дар вақти муҳорибаи рӯбарӯ кард. ва дӯстон, ин рафтори Ҳамзат Чимаевро ҳатто чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов танқид карда чунин суханҳо гуфт: агар ки ту мусалмон бошӣ, пас одамони гирду атроф будаи ту бояд ки одамони хуб ва мусалмон бошанд, ки ба ту гуфта тавонанд ки эй, ин корро накун. масалан, ман рӯзҳои наздик вазнкамкунии Ҳамзат Чимаевро тамошо кардам. ман назорат кардам ки бо вазни ӯ чӣ гап шуда истодааст ва ба дастаи ӯ назар кардам. дар гирди ӯ ягон мусалмон нест ва ин хуб нест, чунки агар ки ту мусалмон бошӣ, пас дар гирду атрофи ту бояд ки одамони хуб ва боқувват бошанд ва онҳо ба ту мегӯянд ки чӣ кор бояд кунӣ. вақте ки ту машҳур ва бой мешавӣ, вақте ки қудрат пайдо мекунӣ ва дар бари ту нест одамоне ки ба ту маслиҳат медиҳанд ё ин ки ту онҳоро гӯш намекунӣ, пас ягон кор рух медиҳад. ба ту одамони хуб даркоранд, ҳатто агар ки ин чиз ба ту маъқул набоша, онҳо барои ту муҳиманд, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, дар ин ҷо ман бо суханҳои Ҳабиб розӣ мешам, чунки ин рафтори Ҳамзат Чимаевро дигарон мебинанд ва мегӯянд ки бинед ки чӣ гуна мусалмонҳо рафтор мекунанд. ба фикри шумо чӣ, дӯстон? метавонед фикротонро нависен. Тони Элкокуи Фергюсон баъди панҷум мағлубияти пайдарҳами худ карьерашро ба анҷом расонданӣ нест ва оиди мағлубият дар муҳориба зидди Нейт Диас фикрашро баён кард. дастаи ман гуфт ки ман текдаун гузаронам, аммо ман бояд ки дар стойка меҷангидам. ман дигар ягон чиз гуфта наметавонам. умедворам ки муҳорибаи мо ба шумо маъқул шуд, чунки ман дар ин муҳориба хурсандӣ кардам. ман дар вазни нимёна тақрибан 10-11 сол баромад кардагӣ набудам. рекорди ман дар ин вазн 14-2 буд ва бисёри ғалабаҳои ман бо тариқи нокаут буданд. ҳозир боша организми ман нав дар ин вазн одат карда истодааст. ман моҳи май баромад карда будам ва баъд барои вазн гирифтан тамрин кардам. ман барои вазн гирифтан бо оҳан тамрин кардам ва протеин истифода бурдам. ҳамаи корро дуруст кардам ва ба ман маъқул шуд. Элкокуй легенда аст ва ман ягон ҷо намерам, гуфтааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки Тони Фергюсон дар муҳориба зидди Нейт Диас дар чорум раунд бо тариқи усул шикаст хӯрд. Нейт аввалин ҷангваре шид ки Тониро маҷбур карда тавонист ки таслим шавад. худи Диас баъди муҳориба Ҳамзат Чимаевро пас зада ӯро тарсончак номид. ҳамзат шахси тарсончаки навкор аст.
вақте ки ба ман гуфтанд ки ӯ вазни даркориро карданӣ нест, ман фаҳмидам ки ӯ тарсид. мо ӯро пеш аз пресс-конференсия тарсондем ва ман медонистам ки ӯ ба ин муҳориба намебарояд. ман ба UFC гуфтам ки агар ки шумо хоҳем ки ман бо дигар рақиб ҷангам, пас ба ман пули калон диҳен. шумо бояд ба ман аз ҳама чемпионҳои худ зиёдтар пул диҳен. ва онҳо ба ман гуфтанд ки ту беақлӣ, мо ҳамин хел ҳам ба ту аз ҳама пули калон дода истодаем. ва дар натиҷа ман ҳисобро гум кардам ки онҳо ба ман чанд миқдор маблағ доданд. Гуфтааст Нейт. дӯстон, агар ки Нейт Диаз фаромӯш карда бошад ки ба ӯ чанд қадар пул доданд, мо фаромӯш кардагӣ нестем ва дар навори гузашта мо гуфтем ки онҳо чанд қадар пул кор карданд. касе ки навори гузаштаро дидагӣ набошад, дар омада тамошо кунед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.